Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, аллакай шаби 11 ба 12 январ дар турнири UFC FN варзигари тоҷик Нурулло Алиев ба октагони UFC бармегардад ва дар муҳориба зидди варзигари амрикоӣ ҷо Солекки вомехӯрад. Дар ин навор мо оиди бартарии ин ду ҷангвар ба шумо маълумот медиҳем. Ана дар охири навор бошад прогнози худро дар ин муҳориба медиҳем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед ва дастгирӣ карданро фаромӯш накунед. Дӯстон, чӣ гуна ки медонед, мо тӯли чанд сол аст ки бо ширкати шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ин ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат шумо ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ, духиҳои арабӣ, соатҳои мусалмонӣ, ҷойнамозҳо, шампунҳои гиёҳӣ ва боз бисёр дигар чизҳоро дастрас карда метавонед. Ин ширкат дастафка ба тамоми шаҳрҳо доранд. Ҳамчунин мошинкаҳо барои риш ва мӯи сар, доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, равғани сиёҳдонаро низ аз ин ширкат дастрас карда метавонед. Рақамҳо дар рӯи экран. Ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. оғоз мекунем аз рақиб. ҷо Солекки, варзигари 31-солаи амрикоӣ бо рекорди 13 ғалаба ва 5 бохт. ғалабаҳо 9 ғалаба бо тариқи усул ва 4 ғалабаи дигар бо қарори доваро. Аз бохтҳо бошад 2 бохт бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ ва 3 бохти дигар бо қарори доваро. қадди 1,75 см баромад мекунад дар вазни сабук, яъне 70 кг. Солекки карьера казбии худро соли 2016 оғоз кардааст ва то соли 2019 дар ташкилотҳои на он қадар машҳур баромад карда. Соли 2019 ӯ имконият пайдо кард ки дар турнири Dana White Contender Series баромад кунад ва дар муҳориба зидди Джеймс Уоллес дар якум раунд бо тариқи усул ғалаба ба даст овард ва ҳамин тариқ ӯ соҳиби шартнома бо UFC шуд. Аз соли 2019 то имрӯз Солекки дар UFC баромад мекунад ва рекорди ӯ дар UFC аз 5 ғалаба ва 3 бохт иборат аст. Солекки бо чунин ҷангварони машҳур ба монанди Ҷим Миллер, Остин Хабар, Ҷаред Гордон, Дракер Клоуз ва Граунд Доусон ҷангидааст. ҷо охирон муҳорибаи худро рӯзи 1 июни соли 2024 зидди Граунд Доусон гузаронида бо қарори доваро мағлуб шудааст. Ва дӯстон, чӣ гуна ки аз рекорди ӯ фаҳмидед? Баъзе ҷангии Солекки ҷуҷитсо аст ки ӯ камарбанди сиёҳ оид ба ҷуҷитсо дорад. Нурулло Алиев, варзигари 25-солаи тоҷик бо рекорди 9-0, 2 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ ва 7 ғалабаи дигар бо қарори доваро. қадди 1,77 см баромад мекунад дар вазни сабук, яъне 70 кг. Алиев карьера казбии худро соли 2018 оғоз кардааст ва дар чунин ташкилотҳои машҳур ба монанди Битва на Волге, GFC, IMC Fight Night, Dana White Contender Series ва UFC баромад кардааст. соли 2022 Нурулло Алиев ба Амрико сафар карда бо Dana White вохӯрд ва соҳиби муҳориба дар ташкилоти Dana White Contender Series шуд. ҳамин тариқ моҳи сентябри соли 2022 Нурулло Алиев дар турнири Dana White Contender Series Ҷош Уикро дар якум раунд бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дода соҳиби шартнома бо ташкилоти UFC шуд. Дар UFC Нурулло танҳо як муҳориба гузаронидааст ва ин муҳорибаи ӯ моҳи феврали 2023 гузашта буд ки Алиев дар муҳориба зидди Рафаэл Альвес бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда буд. Баъдан Алиев осеби вазнин бардошта ҷарроҳӣ гузаронид ва тақрибан 2 сол аз муҳорибаҳо дур шуд. Баъзаи ҷангии Алиев MMA аст ва чӣ гуна ки аз рекорди ӯ фаҳмидед? Бисёри ғалабаҳои худро Нурулло бо қарори доваро ба даст овардааст. Акнун мегузарем ба тарафҳои сахт ва бартарии ҷангварон. Дар сину сол Нурулло аз рақиб 6 сол ҷавонтар аст. Ҳамчунин дар қадду қомат Нурулло аз рақиб дида калонтар аст. Солекки бошад таҷрибаи зиёдтар дорад, лекин ба ҳар ҳол бартариро дар ин ҷо ба Нурулло медиҳем. Стойка. На Нурулло ва на Солекки зарбазани хатарнок нестанд, аммо албатта ки дар стойка низ кор карда метавонанд, лекин онҳо стойкаи худро танҳо барои текдаун гузаронидан истифода мебаранд. Аз ҳамин сабаб стойкаро ба ҳар дуяш медиҳем ва мегузарем ба гӯштин. Ана дар ин ҷо ҳамаи чиз хеле шавқовар аст. Солекки ҷитсери ҷиддӣ аст. Ӯ камарбанди сиёҳ оид ба ҷуҷитсо дорад. На ҳар кас камарбанди сиёҳ оид ба ҷуҷитсо дорад. ҳамчунин ӯ греплинги хуб дорад. одатан ҷитсерҳо худро ба пушт мепартоянд ва ба пушт хоб карда бо рақибон дар замин кор мекунанд. Ана Солекки бошад худаш рақибро афтонида метавонад. ӯ текдаун гузаронида рақибро ба замин афтонида метавонад ва дар замин бо тариқи усул рақибро шикаст медиҳад. Солекки дар замин хеле хатарнок аст ки аз 13 ғалабаи худ 9 тоашро бо тариқи усул ба даст овардааст. Нурулло гӯштин ва греплинги хуб дорад ва дар гӯштин стили Нурулло ба стили Нурмагомедов монанд аст. рақибро ба замин меафтонад ва дар он ҷо рақибро идора карда зарбазанӣ мекунад. Нурулло ба гӯштини худ хеле сахт боварӣ дорад
ва агар ки барои рақибро афтонидан 10, 20 ё 30 текдаун дар кор шавад, ӯ ин корро мекунад. Нурулло то рақибро ба замин наафтонад, кӯшиш карданро бас намекунад. Дар гӯштин бартариро ба Нурулло дода мешуд, аммо Алиев баъди 2 сол бармегардад ва ҳеҷ кас намедонад ки ӯ дар чӣ гуна форма қарор дорад. Оё ӯ тамоми 3 раунд ҷангида метавонад ё не? Ва боз ӯ баъди ҷарроҳӣ вазнин бармегардад. Ҳамчунин мо бартариро ба Солекки дода наметавонем, чунки ӯ дар муддати кӯтоҳ ин муҳорибаро қабул карда ба ҷанг мебарояд. Прогнози мо дар ин муҳориба, лекин пеш аз ин огоҳ мекунем ки ин прогноз барои ставка кардан нест. Ставка кардан ҳаром аст дӯстон, ин чизро фаромӯш накунед. Ин прогноз танҳо барои маълумот аст. Прогнози мо дар ин муҳориба ғалабаи Нурулло Алиев бо қарори доваро. Ма фикр мекунам ки Нурулло хуб омода аст ва лагери тамринӣ пурра гузаронидааст. Нурулло рақибро ба замин афтонида дар замин ӯро идора мекунад. Бале, ҷо дар замин хеле хатарнок аст, аммо фикр мекунам ки Нурулло худро аз усулҳои ӯ ҳимоя карда метавонад ва бо қарори доваро ин ғалабаро мегирад. дӯстон, шумо метавонед ки бо ин прогнози мо розӣ шавед ва метавонед ки розӣ нашавед. Барои ин чиз комментария аст ки шумо метавонед прогнозҳои худро дар комментария нависед ва баъди муҳориба мебинем ки прогнозҳои киҳо дуруст баромаданд. Дар канали мо обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.